баъзе одамо фикр мекунанд ки чӣ ба ҳолатҳои ғайриоддӣ вақтҳои охир бештар дида мешавад, а вақтҳои пеш ихел набуд. Не ки бисёриҳо аз як тарафаш фикр намекунанд, аниқтараш аз кадом тарафаш. Вақтҳои пеш чизе набуд ки ҳолатҳои ғайриоддиро бинӣ, яъне ки камера. бале имрӯзо камераҳо чизи шидагие ки қариб ҳама одамда дастуб най ва бисёри одамо хонаҳошона, ҷои коршона, қадои раҳора, яъне ки ҳамаи ҷо қариб ки ҳами намуд камераҳои назоратӣ насб карда шудагие ва бо ёрдами ҳамин хел техникаҳо чизоеро дида мешавад баъзе вақто ки одам ҳайрон мешавад. Ҳамада салом алейкум бардора, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Яъне ки дар видеои имрӯза ҳолатҳоеро тамошо мекунем ки тавассути видеокамераҳои назоратӣ ба навор гирифта шудагие ва шуморо хеле ҳам ҳайрон мекунад. иш гарантия қатъӣ. ва одамое бошад ки хуб буфаҳманд ва прогноз дода бутонанд ки кадом ҷанговар ё ин ки кадом бозингар ғолиб мешавад. Просто дар пеши ҷурат хата таъриф мекунӣ, не ки ман угадат мекунам кадомаш ғолиб мешавад. Наоборот, дар ин кори худат метавонӣ сум кор кунӣ. Ба ссилкаи дар комментария закри пешида бигзарен, регистратсия кунед ва дар вақти пополнение кардантон метавонед ба промокоди канал бонус ба даст биёред то 6500 рубла. ва барое ки следит кунед ки дар пеш ҷанги кияй, бозӣ кияй, шумо метавонед ин маълумотро аз канали SM Sport бигиред. Ссылкаи канал дар подсказкаи видео. видеонаворе ки ҳозир шумо дидаистед ғайриоддигиш ҳамие ки савол ба миён меояд. Чӣ метавонад одама маҷбур кунад ки ҳамин кора кунад? Аниқтараш чира? Звоноки дара билеса. Чӣ? Хай метавонем фикр кунем ки хай просто короче намедонам. Хайна ҳайвоно мелесанд ку намака ғуршай намака. Хай значит ки организмашда намак кам буда. оне ки гап дар ҷае ки и пад 3 соат мелеса. 3 соат мелеса. Это невозможно. дар 3 соат ба фикрам ки айчилики одамо агар арақ кардагишон агар намак датанам кнопка часпидаги бошад, намакам усу беста краскаи ҳамон оҳана и тоза кардагия. Ну нахер. 3 соат бардора бор тасаввур мекунед шумо ки чӣ одама маҷбур мекунад ки дар рости камера беиставу кнопкаи звоноки дара 3 соат билеса. ё ин ки ра хиёли ягон чизи дига кардагия. ман намедонам бардора. ман наметавонам просто фаҳмида ки чӣ ба и одами кора кард. вроди сараш кал нест. Рыбочка моя, клубничка многотёнок моя, клубничка сладкая моя, вишенка моя молодая. ва баъди кор удлинителя медизда ва дар ҳавли короче пешоб мекунад. ба фикрам ки ба ноки забонаш ай оҳани лесидагиш хиднакиш зад. в общем бароям мера пешоб мекунад ҳавлидаву удлинителя медизда. мебара удлинителя чӣ ба медизда. ва соҳибхона мега ки ягон вақт и одама пешакӣ надида буданд. ва албатта ки полисейскиҳо ба ёрдами видеонавор тонистанд ки шахсияти ӯро маълум кунанд. номи ӯ ҳаст Роберто Даниэл Рейро. ва чӣ ба удлинителя диздид иш маълум нест. ну албатта кнопкаро лесиданашам маълум нест. тасаввур кунед ҳолатеро ки вақте ки шумо ба хонатон меоед ҳама тик питай, хӯрока, пӯшока, либоса, ҳама ва ҳам удлинители диздидагитон. ва чикор мекунед? Албатта ки полисияро занг мезанед. ну аввал нигоҳ мекунед ягон чизи қиматона надизда бошад ва полисияро занг мезанед. албатта ки духтарам ҳамин корро мекунад. духтаре ки хонаш дар наздики ҷангал зиндагӣ мекард, дар вақти яъне ки баъди полисия файрод кардан баъд записҳои видеонаблюдениро тамошо мекунад ва чизе ки ӯ дар видео мебинад хеле ҳамро ҳайрон мекунад. ҳама гап дар сари ие ки не ӯ бача бо наомадай дар саи дариро наласидай, хирс омадай хонаш. барои чӣ хотири хирси кора мекунад иш маълум нестай. мумкин ки бӯи авқот фаҳмидай, намедонам. яъне ки бояд ки хирсҳои кора накунанд. ӯ ай одамо метарсанд вобшета. не ки вақте ки хирс вориди хона мешавад планош камтарак тағйир мешавад. ӯ хонада обыск мегзарона, ҳар тарафша мекова ва пианина заданӣ мешавад ки ба фикр мебинад ки чиликош намешавад, даи туғри намегирад даи инструмент ва оз так мерава. Мне хочется плакать. ва албатта ки ӯ наметавонад ку ягон чиро чапано када бурава. хай хирса ёхи. главне ки звоноки дара налесида. дизди
короче дизди чумо. ва албатта ки чӣ хеле ки видеои мо ҳастай и ҳолат ҳам дар видео сабт шудагие. Дар видео хуб дида мешавад ки як мард ба чорни худи магазин меояд. Албатта ки и одаме ки якм мебинем и барои қаравулӣ карданай ва чанд сония пас дигар одамия, яъне ки нападающий ва дар дасти ӯ не ягон инструмент не, як чанд санг буд. Бароям гуфтем ку дизди чумо мегем и рубрикара. Яъне ки ҳамада кори интереснигиш ҳамея ки ҳама қуваша ҷамъ мекуна, Конор Макгрегор вори мезана, санг қадид резара ва санг айт реза мепара дар сари амраш мезана. Санг айт реза мепара дар сари амраш мезана. удар ба чӣ дараҷаи сахт буд бародор? Шумо бародор як бор тасаввур шумо бародор як бор тасаввур кунед сахтии удара ки бечора ба фук мезана. ва чӣ хеле ки мегам пароканда лашкар наояд ба кор, 200 марди ҷангӣ бе 100 000. Ман намедонам ман гапа чӣ ба гуфтаму. Короче и нападающий якм потеряи амраша даже хид намекуна ва бо атаковат кардана нисбати ҳамид реза давом мета противостояние худша. ва угадат кунем бародор, ози ма пауза мекунем ки далчи чӣ мешава. хабини ихтимол. бале якмаш ки ози бисёрии шумо мегӯянд ки упа тупоёх камтар баракӣ намести ки бизани сангра кашид бита усу бупара. Якмаш ки мо гуфтем ки рубрикара ки дизди чумо, баъде ки хай ба ақл мебуд дизди мекадохи. ¿Y me podrías decir, por favor, cuánto? Yo lo primero que entraba a donde me colocaba pedía el día de descanso ya. Y me dice, hago yo, ha entrado usted y ya está pidiendo el día de descanso. ¿Sí? ¿Y cuál es el trabajo más duro que has hecho? Voy a la playa, había subido la marea. Eso. Eso. Había subido la marea y encontré una paella. Y la encontré porque estaba la paellera agarrada entre las piernas. ва бародаро пеш айдалша гап задан ма камтарак ба худ биёем, камтар темара алиш кунем, яъне ки темара алиш мекунем тарафи темаи полезни. бале бародаро то ҳозирам шанс ҳастае ки ма дар чанд видеои пешина шуморо хотиррасон кардам ки аз тарафи Европа вакансия пешниҳод шудагия, яъне ки 12 та ҷои кори холия. рӯйхати ҷойҳои кори холиро шумо дар рӯи экрантон дидестен чӣ намуд корай ва чӣ хел метавонед шумо Европа рафта. номрои ватсапе ки дар рӯи экран дидестен ба ҳамин ватсап алоқа бароем бародаро шуморо тарзи документ тайёр кардан ҳама чиша мефаҳмонатон, чӣ хел метавонед рафта ҳамаша ба шумо пурра карда мефаҳмонанд, документ кардан шудам ёрдамтон мерасонанд. одамое ки дар Россия ва дар Қазоқистон ҳастанд метавонанд рафта. бале тоҷикои бародарои мо шумо. видеои баъди мо диздидани пишак. бале ай магазин пишак дагзаштем. яъне ки дар видео хуб дида мешавад ки и ғоратгар духтар бо маслиҳати пешакӣ бо соҳобшиники худаш ки дар мошин ӯра интизорай махсус плани пахшишани кашида омадагия, яъне ки пешакам медизда, пешак хушрӯ дар болои китифаш меравад ва якчанд лаҳза пас мошини амраи духтар меояд ва духтар мехоҳад ки ҳамроҳи пешак вориди мошин шавад. яъне ки пешак зид нестае ки дар сари китифу то пеши мошина катайсак набраву но дар дури мошин шита рафтан да розӣ нестае. барои чӣ хотир ки пешак айдуру дар равӣ кардан наметавонад ва дар ҳамин ҳолат якчанд ҷои духтара мехӯрушаву мепара меояд бо ба ҷои худаш. душман дар оина. дар шаҳри Анталияи Турсия соли 2018 як ҳолати хеле ҳам аҷоиб рух додагияи марҳамат тамошо мекунем. дар камераи видеонаблюдении клуби тирпаронӣ ба навор гирифта мешавам ки ҳолате ки дизд ба тирезаи шикаста вориди ҳами клуб мешавад. дизд бо нақшаи пешакӣ тайёри дида плани махсуси олӣ қатъи меояд. тирезара шикаста ба болои стол мепара, оҳиста оҳиста маска, капюшон, кепка пӯшидагӣ меояд. не ки дизд плани зданира надошт, яъне ки ӯ дарак надошт ки дар дуруни клуб оинаи калон ҳастае. албатта вақте ки дизд вориди клуб мешава, ай охранник мегреза ва и охранникам ранги худаш сар либос дошт. аниқтараш и фикри ӯ буд. худша мебина, худша сурати худша дар оина мебина, мегреза. Y ya no otra vez más la cocina. Ya
Boris en la cocina. ¡Ay! ¡Ay! No cobré nada, me dieron el dinero del bote. ва ҳамроҳи ӯ амраи ӯ ҳам мегиреза ки ӯ дар берун қаравулӣ мекард. ин намедонад ки дар рӯи чӣ рух додагия ям мегиреза ҳамроҳи ӯ. ман намедонам ки ё баъде ки ҷошонда мерасанд сини амраш чӣ нақл мекарда боша ё ки сини ягон ҷурай дигашон. типа рафтем дар омадем пулин дар рӯи охранник буд ранги ма саруформа дошт дидум. ҳолатҳои табиӣ. ин ҳолата тавонист ба навор бигирад оилаи ҷавоне ки дар Саннивея штати Техас зиндагӣ мекарданд. пагодаи вазнин дар натиҷа ба торнадо мубаддал мегардад ва аз ҳама аҷоибиш ҳамияе ки торнадо натонист ки хонара зарар нарасонад ва коре ки ӯ карда ин корро дар объективи камераи видеонаблюдение ғалтид. бале хонара печонда бурдагӣ нестай. ин торнадо ки барои торнадо кори хинам нестай, не ки ба ӯ суръате ки дари даромадгоҳ мекана мепарад дуруни хона мерава хеле ҳам аҷоибае. силае ира шумо тасаввур кунед накард. рӯшноии ғайриёдӣ. ҳаста ҳаме хел легендаҳое ки дар музео призракҳо ҳастанд. Ну нахер. Отец! дар ин кадр хуб дида мешавад ки дар яке аз ҳуҷраҳои ин музей як рӯшноии ғайриёдӣ дар комната прогулка кардааст. одамое ки ин видеоро тамошо карданд ба ҳар хулоса омаданд, не ки баъзеҳош мегӯянд ки ҳамун траекторияе ки ин рӯшноиҳо ҳаракат мекунанд ба махсус рақс ё ин ки бозӣ монанда. аҳамият тен ки рӯшноии калони калон чӣ хел аз замин пайдо мешавад, ба наздикии камера ба боло баромада дар потолок нобуд мешавад. албатта одамои бо ҳастанд ки мегӯянд ин кора специал сохтагиянд. шумо чӣ фикр дорем бардоро метавонед фикрҳои худтона дар комментария баён кунед ва агар фикри маро бигӯед, ман хел мегӯям ки камераҳое ҳастанд, камераи ночное наблюдение доранд. мисол агар ки света бикшиям уво съёмка мекунанд. света чӣ хеле ки ҳаст ӯ хел нишон наметан, яъне ки чорна бели нишон метад. дигар светора ба свети сафед мубаддал мегардонанд ва дар натиҷа мисли чизе ба назар мерасад ки рӯшноӣ ворӣ метавад. мисол ягон свети дига боша, агар сиёҳ боша сиёҳ меша, сафед боша сафед. мисол агар дига свет боша ки светҳои ярки боша, агар камераи ин намуд ӯро ба ранги сафед мубаддал мегардонад. яъне ки метавонем дар инҷа фикр кунем ки дар инҷа ягон намуд ҷондори парвоз мекардагие ки рангаш ҳамахе саф падад карда қати камера ки камера ура як мисли як доғи сафеди рӯшноӣ медодагӣ вори принимат кардагӣ боша. яъне ки чӣ хеле ки шумо дестен камера фокуста гирифтагия объекте ки дар маркази ҳуҷра мондагия. получается и рӯшноие ки меоя и раз фокуса, яъне ки фокуста неста, ҳамин хотир размита метава ва чотка неста. мисол агар чоткаира фокус мекард мо метавонистем бинем ки ягон чизе аст ки парвоз карда омадааст. ман қадар фикр карда метавонам ҳамчун одаме ки камера қати кор мекунам ва медонам ки чизе ки раз фокус боша чӣ гуна метавад. шумо метавонед фикрҳои худтона дар комментария бинависед. ва аз дыздои неудачника пишакдыздон мегзарем ба хирси дызд. ин хирс ҳамами дызди якуме ки сан қати хитча зад тамошо карда гуфтагия ки оз ма дыздира шуморо нишон метиҳам. американсо як мушкилӣ доранд ки дар уҷо пайдо шудагия як намуди дызд, яъне ки дыздое ҳастанд ки ашёра аз пеши ҳавлӣ медизданд ва ин ҳам метавонад сабаб дошта бошад ки бисёри хонаи американсо мақсад ҳавлиёшон аз пишти хона, яъне ки рӯи хона безаборай. хай мегӯям ку дарта ки ҳуй монди чӣ ноид мекунӣ бо. Не ки гап дар сари яй ки метавонист фикр кунад ки ин намуд дызд вообще хирс мешавад. хай майли унаву одам буд ки омад сан қати зад хитча зад ӯ мебуд майли хай всё равно ягон чиро намедизд хитча мезад қати амраш я санги мерафтанд. не ки дар инҷа вообще хирс меояд. яъне ки хирс ба худаш як роҳи сумкор кардани нав меёва. меояд ба пеши хона нигоҳ мекунад ки як чизе ҳастае ки мумкина ӯро фурӯхта бишава ва камтарак ин тарафу тараф нигоҳ мекунад, ҳеҷ каса намебинаву мегира ҳуй мехӯрад. не ки ба ин плани ӯ халал мерасона камераи видеонаблюдение ки ӯро ба навор мегирифта. мумкин ки хирс ай камераи видеонаблюдение дарак дошта бошад, но ӯ медонад ки дар закони Америка ягон статья оварда шудагӣ нестай нисбати преступлении хирс. розыгрыш дар лифт. бисёри одамо аз ҷои маҳкама метарсанд ва аз ҳамин хотир лифта на он қадар дӯст медоранд ва ҳастаи одамое ки аз ҳисоби тарси худшон 15 этажам агар бошанд пиёда мебироянд. не ки причём дар инҷа тарс охи ман ҳамина наметарсам, ай
лифту, оне ки меша ҳолате ки дар дурунаш рис мекунӣ, баъд корот мемонад ки инҷа ба шумо бе видео мемонӣ. Ба мегӯем Муҳаммад видео набарвардиста, оне ки на самом деле Муҳаммад дар дуруи лифт рис монда. Короче, мегзарем ба видео ва одамое ки аз ин чиз метарсан, ира гроби дар трос овезон меноманд. Ва албатта ки ин намуд розигириш, ин намуд пранк беҳадам пранки сахта, беҳадам пранки страшния. Як ширкати америкоӣ барои коргарои худаш ана ҳамин хел пранк мегзаронад. Албатта ҳозир бисёриҳо шумо фикр мекунед ки бечорора коргарора тарсондан, не ки ман тарафаш плюс мегум ё дар респект мегум барои чӣ хотир ки вообще компания сотрудникоша ҷанг намекунад, тез кор да биену қатишон пранкават мекунанд, шӯхӣ мекунанд. Вообще молодец. Не ки пранк хеле ҳам пранки зачётни омадагия. Шумо як бор тамошо кунед реаксияи коргарора ки чӣ хел метарсанд вақте ки мебинанд поли тайпошон ҳуй мехӯрад. кори хеле ҳам аҷоиби саг. Бале, сагҳо хеле ҳам хубанд, даже аз бисёри одамодам саг хубтара. Яъне ки саг метавона одама ҳис кунад, саг метавона соҳибша дӯст бидора, саг метавона ки сипосгузор боша, саг метавона пост бидора чизе ки соҳибаш ба ӯ мета. Ва не ки баъзе ҳолатҳо саго корое мекунанд ки вообще дар сари одам ҷо намегирад. Яъне ки ин видео ба навор гирифта шудагиае дар хонаи яке аз оилаҳои америкоӣ ки агар ки шумо будони бардора сагои ӯ ҳам хе обучат кардагие ки масад хонашон маҳкамай ва ӯра короче туалет худшон мебаранд, ба даст берун мебараншон, прогулкашон мекунанд, кор боршон дар ҳамҷа мекунанд, мегардонанд миёранд. А и боша бародаро худаш мебароя, кори бори худша берунда мекуна ва миёя званоки дара меҷиқа. Дари марои ки мо омадам ай прогулка. Фикри ақидатна бардор дар комментария бинависен, дар канал обуна шудана фаромӯш накунед. Агар ки ба шумо ай видеоҳои нав баромаданаш хабар наомад, ай канал подписатсия кунед, ай сар подписатсия кунед, зангуларо дар варианти все интихоб кунед. Видеои гузаштарам фаромӯш накунед тамошо кардана. Ҳамада хайр бародаро, то видеоҳои оянда.